Ҳамун телефоне ки дар канали Наврӯз Ёвонӣ зади шикасти, телефони айростӣ буд? Куҷода охи? Гӯш қимат шидай. О, охи, гӯш қимат шидай. Ай ҳамин зиндагӣ безор шидай. Майда мекунам, майда мекунам. Бачаҳои корвонда чӣ метем? Визи метем ки ҳамин бори ҷаволитони як ҷома подарка. Подарка. Салом алейкум, мардуми ғариб. Ин бобои Раҷабалӣ ҷома хайр кардастем. Бояд ҷома хайр кардани қашону занам. Бобои Раҷабалӣ, ҳамун телефоне ки дар канали Наврӯз Ёвонӣ зади шикасти, телефони айростӣ буд? Айростӣ қаз буд. Просто реклама буд. А, просто реклама буд, а? Пучоқӣ буд? Ҳо, пучоқӣ буд. Баъд телефони асосӣ набуд? Асосӣ набуд. Баъд гуфт, анбар Наврӯз гуфт ки алло, алло бугу. Алло. Чӣ гапай? Охе, ай ҳам зиндагӣ безор шудам, ай чӣ безор шудам. Ҳамин зиндагӣ, ҳамин зудум. Майда майда шид. Баъд Наврӯз гуфт ки я чак-чак дод. Бо гуфт, бо айсери нав. Ба икра гуфт, бачаҳои корвонда чӣ метем? Визи метем ки ҳамин бори ҷаволитони як ҷома подарка. Подарка. Ҳа, подарка мегирад, дар ҳамин танам мепӯшонам, мегирам. Мепӯшонам, мегирам. Икра ҳамун кида шеф да. Ана ҳоҷида. Он кида. Ҳоҷи ба ин ҳамин ҷома рон кард. Ҳоҷӣ роя карда? Наврӯз боша пӯшонду гирифт айтана. Ҳабиб. Ҳабиб, зинда бош Ҳабиб. Ҳабиб, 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 Ҳабиб. Ҳабиб чанд нол шид? 29 нол шид. 29 нол. Ту болельщики Ҳабибӣ ё ки болельщики соперникаш? А? Болельщики кадоми ши ту? Болельщики Ҳабиб. Ҳабиб ба пеш. Ҳабиб, Ҳабиб ба пеш. Мо бо шумоем. Я дуоти Ҳабиба. Ҳай Худои таоло парвардигор давлату айзота. Ай дур шава, паҳлавон шава, муштингир шава, ҷаҳонгир шава. Дар гирди арча мира шава. Аллоҳ акбар.